навгони аз маркази табобатии ташхисии Луқмони Ҳаким боз як филиал мавриди истифода қарор гирифт ки дар он хизматрасониҳои нав ҷорӣ карданд. Аз ин пас метавонед ба суроғи микроноҳии 20 хиёбони Рифат Ҳоҷиев ки филиали нав дар ин мавзеъ қарор дорад муроҷиат намоед, зеро дар ин марказ ҳама гуна ташхисҳо сари вақт гузаронда шуда дар фурсати кӯтоҳ натиҷаи он муайян карда мешавад. ин зан сокини шаҳри Хуҷанд мебошад. Вай сафар ба кишвари хориҷӣ дорад. Аз ин рӯ имрӯз ба маркази ташхисию табобатии Луқмони Ҳаким омада барои муайян намудани COVID-19 дар организмаш муроҷиат кард. Вай мегӯяд ба хотири саривақт омода шудани натиҷаи таҳлилҳояш ба ин марказ ташриф овард, зеро инҷо хизматрасони экспресс лаборатория дорад ки он фавран ба Марьям Қаҳҳорова кӯмак мекунад ва ин хизматрасони писанди қаҳрамони гузориши мо аст. من анализ бурдан омадам, масли ПЦРБ. мо сафар дорим, барои ҳамин анализ бурдан омадем. барои он ки ман ба мутахассисони инҷа боварӣ дорам, барои ҳамин ҷо муроҷиат кардам. бале қамалман. ба ҷуз аз гузарондани таҳлили коронавирус тамоми намуди ташхисҳоро Луқмони Ҳаким роҳандозӣ кардааст. Навгонии дигар дар ин марказ гирифтани таҳлил дар хона мебошад. Агар бемор мутахассисонро ба хона даъват кунанд, бо нархи дастрас хоҳиши онҳоро иҷро мекунанд, зеро ин марказ табобат дар хонаро роҳандозӣ кардааст ки он то андозае муфид ва бехатар дониста мешавад. инҷо маркази тамос аст. агар ба рақами 10-20 занг занед, ба маркази тамоси Луқмони Ҳаким мефароед ва шикояти шуморо қабул ва мутахассисонро ба ҳар муроҷиаткунанда пешниҳод менамоянд. агар зарурати дар хона табобат кардан пайдо шавад, ҳатман духтурон ба хона рафта ташхис ва таҳлил мегузаронанд ки он барои муроҷиаткунанда муфид арзёбӣ карда мешавад. дар асосу дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам имоми раҳмон клиникаи Луқмони Ҳаким тасмим гирифт ки сифати хизматрасонии тиббиро беҳтар гардонад ва дар ин самт мо тасмим гирифтем ки барои беҳтар кардани хизматрасонӣ дарозмуддат дар давоми 24 соат яъне шабонарӯзӣ ин марказро ифтитоҳ бахшем. ин хизматрасониро дар бар мегирад ташхиси лабораторӣ дар давоми 24 соат. клиникаи Луқмони Ҳакиме ки имрӯз мо ба оғози он шурӯъ кардем, бо дархости беморон мо метавонем муоина, ташхис ва табобати беморонро дар хонашон ташкил карда бошем. маркази ташхисии Луқмони Ҳаким давоми 24 соат фаъолият мекунад. дар ин муддат ташхисҳои лабораториро мутахассисон иҷро менамоянд. духтурони асабшинос, асабшиноси бачакона, эндокринолог, терапевт, кардиолог ва духтури асабҷарроҳ фаъолияти шабонарӯзӣ доранд ва барои муроҷиаткунандагон шароити хубро фароҳам овардаанд. ба ин намуди хизматрасонӣ дохил мешавад ташхиси ултрасадоӣ узвҳои дохила, ташхиси ЭКГ-ии дил ва тамоми намудҳои таҳлилҳои лабораторӣ бо ҷалби мутахассисон дар хона ташкил карда мешавад ва баъд аз таъинот шудани дорувориҳо ҳамшираҳои шафқати мо метавонанд дар давоми 24 соат ҳамин таъинотро дар хона иҷро кунанд. маркази ташхисию табобатии Луқмони Ҳаким беш аз 8 сол инҷониб дар вилояти Сув фаъолияти худро ба роҳ мондааст. ҳоло дар бештари шаҳру ноҳияҳои вилоят филиал, бахш ва шӯъбаҳои худро дорад ки барои муроҷиаткунандагон хизмати саривақтӣ мерасонанд. гузориши Мафтуншукур ва Насибҷон Абуев барои барномаи иттилооти Хабар.